Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Агар шумо мехоҳед, ки видеоҳои хандаоварро тамошо кунед, пас ба канали Бобои Холлибуд обуна шавед. Ҳамиҷо ба мобайли чанг кадисти, тез гумшик, чанг пангмак пеш мада. Бо ҳамиҷадан гап задестӣ. Сад афсӯс, ҳазору афсӯс, ки ман дар ту ҳайф шидам, фаҳмидӣ? Ҳайф. Э, мара гӯш кун, ма дар ту ҳайф шидум, фаҳмидӣ? Ман дар ту ҳайф шидам, фаҳмидӣ? Сад афсӯс, ки ман дар ту ҳайф шидам, да ҳайф. Э, ма дар ту ҳайф шидум, фаҳмидӣ? Димсайсо, ман дар ту ҳайф шидам, фаҳмидӣ? Ман ҳайф шидам. Э, сад афсӯс, ки ма дар ту ҳайф шидум. Як каладам ки зиндагӣ карда гаштам. Ҳоле ки ма тура намегирифтум, дар пеши Прадо шишта Душанбе тамошо мерафтум, фаҳмидӣ? Ту дар Прадо биши, ку чӣ холи Прадоро алов мезанад. Не, сад афсӯс, ки ту ҳайф шидум. Гӯш кун, ман тута гуфтам, ман тута ҳайф шидам. Бисёр гап наза, ки дидеса да дастам чӣ асабон безе ба ҳол дар ин байни майдон як тирит мезанам. На, мара аят тирит тарсондӣ. Ман ҳайф шидагим дар иҷа, фаҳмидӣ? Ҳайф сад, буру, тез дафша, бура инҷа. Ман худам ҳайф шидагим. Ман ҳайф шидам. Ман ҳайф шидагим. Ҳайф шидам. Туорем каладам Ҳайфи май зиндагӣ карда гаштам. симпатичный. Ман худам ҳайф шидагим дар иҷа. Ҳайф, сад ҳазорон бор ҳайф. Миллион бор, ҳазорон бор ҳайф, ки ман худам дар ту ҳайф шидагим, фаҳм? Тез буру, бура, ки олиха мезанамот, ку номаълум кай да замин мезанӣ. Ман ҳайфи зор шидагим, фаҳмидӣ? Ота. Лабай, бача. Ту медонӣ, ки ба дар келни касофатат 100 миллион бор ҳайф шидам. Ту чӣ ба зиқӣ? Э, ҳа, тағоӣ, ман ҳайф шидагим дар ӯ бачаи каладами ту, фаҳмидӣ? Ту барои чӣ зиқӣ? Ота, чӣ ба зиқӣ охӣ? Охи, ту мегӣ, ки ман ҳайф шидам дар ӯ, келин мега, ки ман ҳайф шидам дар ӯ. Ана зиқи ман медонӣ барои че, бача? Ҳамон рӯзи тӯи шумо як бақа кушта будам ку, ана ма бақа ҳайф шидай дар шумо, фаҳмидӣ?